Айга пучапи мара сад китобу пур мешидак да ҷон дига кас мебуд айгирара кур мешидак азо вақти хишмда шукри худо миннатдорум камбағалам ки бо шумо аҳ намегум ки надорум ӯ худ чакино карда сарша боло карду рафтак бута давум мазорум чимчига по карду рафтак ухи хандам мегира ба танга занам мерези молу мулкман нишонтем ҳушит мера нам мехези просто дар корум нест мефора хидмат дӯст дорам ана барои молум на барои суму порам и ҳама шир ки дастай мешӯи шабуд меша имрӯз ки сачат пирай пагада нобуд меша ҳозира духтарако ҳамаш дар хона водоранд 25 ҳазора наёви чӣ парво доранд бо дигариш меоя мефурӯшанд ранги молай хонаи духтардоро мерай мегӯй мол бозорай мерам ман мерам бараҳи дур ман мерам аз иштат серам ман серам ман серам мерам ман мерам бараҳи дур ман мерам аз иштат серам ман серам ман серам бародар бихеберем гапзанӣ гуфтум макама ӯо ҳамаш розиян сар мекунам маракама ма ошиқи сарзада бехабар ки немеган ма очаш наглад каскат хидиш боша бемегама гуфтум дар корум нести фандам кади ки розиян акам тарафум додад ба ғазаб ҳаво киян ки тида немеган бо обуру тапас мекунан ҳоли тоқат кун додар ӯра даст ба даст мекунам ма сари пасти хидма натонистам боло барам аввал хела зиқ бидим ки ӯ нашидагам сарам ай байн се рӯза гузашта бари дига дидимша дасту пом ларза гирифт қариб билама гирмша ҳаму ароми паста беномус бо занг мезана бо мада вада мета дига такрор намекуна туфта ишқи аромат ҳайфи ҳаму вақти рӯзум барои ту ароми аҳ дига ман намесӯзум мерам ман мерам бараҳи дур ман мерам аз иштат серам ман серам ман серам мерам ман мерам бараҳи дур ман мерам аз иштат серам ман серам